ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки шумо мавхали барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотат дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Vectra A, Opel Astra дар кузофи караван ҳаст, Toyota Camry D, Toyota Corolla, Opel Hatchback, Daewoo Nexi, хова мошинои советски ва дигар мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон бо мо рӯй кардан. мо пешкаштон мекунем, навора то охираш тамошо кунем. хоб аз кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим бошад дар таги комментария мо нависед ки чӣ хел маркаи мошин мехарем. мо агар дар видеои оянда ёфтем ба шумо пешкаш карда видео мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузорем ва навора то охираш тамошо кунед. мегузарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки бо нархи арзон регистрация кунанд, я акара ба шумо тавсия метиҳем ки ака чанд сола ҳамхали корода мақсад ки машғул ҳастанд. регистрация аз территорияи мақсад ай Тоҷикистон омадагӣ ё ки пересечения граница омадагӣ ҳамаи намуча мекунанд дар территорияи Москва, Московский област. ина рақамошон ҳастанд, WhatsApp, Telegram дорад. шахсоне ки мехоҳанд ки регистрация кунанд бо нархи арзон ва гарант кардин аз шумо нависен, ба шумо ответ метиҳам ва ин ака хчам гап мезанам, ҳамаша гӯш кунем, бо фаҳмода метиҳам. Кому такое регистрация, продление регистрация на Омадагия Таджикистан. Кому такое студентский билет, оригинал иншаллах. Кому такое граница рафтан дар кор. Кому такое ки буч таге документош, любое время WhatsApp да занг бзанам. Savol javobش ката иншаллах. Дорем под Москвам дорем регистрация. кадоме ки наметонам патентшон аз спорида маҳкама фемиезда ирам ҳуй мекунем иншаллах. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаст баъдрон ки Opel Astra J ҳаст ки дар кузофи караван универсал соли барои 6-2000 сол ҳаст ки сӯзишфурӯш газ бензин авио мотор 1.6 простои коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин чоткаи 100% ягон камбудӣ надорад. мошин дута пеш электропакет, кондитсионер дорад, кор мекунад, салон тозака, 4 диска, светои сафед, мошинча мега чотка, ягон камбудӣ надорад. мошин баъдон ҳуҷҷатам дорад. нархи мошин 55 росумонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулбота. дӯстони азиз, 55 та бо савдои хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшон ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp-ам пайваст доранд. сумакӣ бо муомила ва савдош дар назди капоти мошин ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, электропакет, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ марҳамат дигар маълумот чакред. мошин 2000 сол мошин хеле дасти як одам да гаштага ва мошин қарор дорад дар Душанбе. мошин дар дуни шаҳр гаштага бадрон. марҳамат дигар маълумот чак гирем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки Opel Vectra A. соли барои 6-1992 сӯзишфурӯш газ бензин авио мотор 8 литри простои коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин аккумулятори пачка, редуктори нав, аккумулятори пачка, ҳуҷҷатош то охири сола, баллон ҳолати корӣ, хадавоишам соза. дӯстони азиз, алиш намаштоқа суми холиха як иқак мелиш дига кор дорад, ки ба хайра форахтон мекунем. мошинча дига 100% срочна сум дар кор мекунад. мегар қарзоре мегар ба хотири мошина арзон мефурӯшем. нархи мошин 13700 сомонӣ бо дар назди капоти мошин ягон сум муомила мешавад. 90 сола ки солош 90 яъне ки ранги сайсайнои солҳои 94-95 бадрон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайонда. 13700 савдош дар назди капоти мошин. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад. кадоме ки лозим бошад марҳамат занг занед, дигар маълумот чакред. нахали света мошинча чоткай, каунтар мелич кор дорад, не ки ба хайра дигар маҷош 100% аккумулятор пачка, редуктор нав ва аккумуляторшам нав аст. шумо занг занед, чӣ саволот дорем ба шумо ҳамин саволотон ҳамин ака ҷавоб мета срочна марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки Toyota Corolla 1. соли барои 6-2005 сол сӯзишфурӯш бензини холӣ, авио мотор 1.5 литр, коробка автомат, сайсари мошин мега соза. кондитсионер кор мекунад, ҳуҷҷат дорад, мотор вагон, 4 диска, свети сафед, дискаҳои худуш.
нархи мошин 60000 аст, камтар дар назди капоти мошин хай агар муомила кунам бо хуб аст ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошин 60000. ака чанд қадр савдо меша намеша инаша хутон бо тариқи телефон метавонем маълумотша гирем. номерош транзит бардорон мошина хай расходча нагуфта метавонем бо маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон трактор, ягон гоҳумол, ягон аппарат, чӣ маҳсулоте ки чизе ки барои фурӯхтан бошад маълумот сурат маълумотша дар номеро ки дар аввали видео буд дар ҳамон рӯй кунем, мо рекламача чотка карда мемонем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф, ба ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бардорон ки Toyota Corolla D. соли барои 2009 сол аст ки 34 газ бензин объем 1.6 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега срочная расходча нагуфта, фақат срочна мега сум дар курай. нархи мошина 70000 мега бо хай қачон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошо мегафон 2009 султон азиз Corolla D коробкаш автоматае. нархи мошин 70000 дар Душанбе. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмида, шумо занг занем, ба шумо маша ҷудо фаҳмода метиҳанд. ва аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим ки бошад дар та комментария мо нависед. агар ки мо ёфтем дар видео оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бардорон ки Opel Astra F дар кӯзи фи караван светои намхалӣ. соли барои 6/1998 34 газ бензин объем 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега коробкаш мотор 100%, хобчор калпак намхали свето салон тозак. нархи мошин 34000 аст. дар назди капоти мошин бо арзон мешавад. савдо мега дар назди капоти мошин 34та мошин дар Душанбе. рақамошон дар пойни видео аст. кадомашон ки мехарем маромад занг занем. ягон реклама дошта рекламатон ро ки мо реклама мекунем. дӯстон азиз, агар ягон мошин хар бошед дар комментария нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо лайка фаромӯш накунед, навора подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бардорон ки Mercedes-Benz C-Class HK. соли барои 6/1995 34 газ бензин объем 1.8 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, яъне ки 4 калпак хеле светои зелёни. мошин опшив сайзаниш мега хубае. дигар маълумоти пурра тариқи телефон. нархи мошина мега 35 та мега бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 та электропакет хай мошинча мега ҳолати кори дае. ягон камбудиша бо метавонед аз худашон пурсед ва як тага бо хеле сечка арзонам бо дар ахири видео аст, метавонед вайшам бинед. дӯстони азиз, чӣ реклама кида боша маромад реклама рӯй кунед. фақат лайка фаромӯш накунед. дӯстони азиз, дастгиртона фаромӯш накунед, навора подлисаш кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якаи бегзора ки оператсияния граница аз территорияи Москва, Московская област, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихелчо қоидавӣ дорад. акаи бегзор таҷрибаи 10 солаи кори аниқ доранд. хоб чанд навъи мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин ҳамин хали мошинае ки дурнушон люксае, ҳар рӯз рейс доранд.
шумо аз номи канали мо гап занем ба шумо ягон скидка мекунад. Дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад ва ҳар душта имо ватсап доранд. кадоми дар ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. Марамад ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамҳо шумо муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. Марамад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ба дурон ки Toyota Camry 2 Дубай. соли 26-2008 сол сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 2.4 литр, коробка автомат, сайзтари мошин ба дурон беҳтарин. Мошинча мегӯяд чоткай. мошин мегӯяд 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, балон, пачка, коробка 100%, бамперуш камтарак мегӯяд кор дорад, дигар маҷораш 100%. нархи мошина мегӯяд 78 та мегӯем бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошин 78 та, савдош дар назди капоти мошин. 2008 сол Дубай рақамошон мегафона мошин дар шаҳри Ҳисор. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо нами рақамода ҷавоб метиҳанд ва саволотона ҷавоб метиҳанд. Марамад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ба дурон ки Daewoo Nexi. соли 26-1994 сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай калтар ягон сарапи надорад, ки мошин мегӯяд дигар маҷораш 100%. нархи мошин 10,000 сомон аст, бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 10,000 бо хай муомилаша дар назди капоти мошин хитон мекунем. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшудаи мошин дар Душанбе алиш палиш не тоқа суми холӣ зада срочна. бисёр не ягон сумша мумкин арзон кунам. Марамад занг занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ба дурон ки Opel Astra F дар кузови хетчбек бо нархи арзон срочна. соли 26-1990 сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механика, сайзтари мошин мегӯяд чоткай. мошин 4 дискаҳои шапаллоқ, яъне ки паук. мошинча дӯстони азиз, хелаки дасти як одам дар мошинча солшам агар кӯна боша, яъне ки мегӯяд сӯза, ҳолаташ мегӯяд сӯза. нархи мошина мегӯяд 18,000 мекунем, бо арзон карда метиҳем ва мошин айни ҳол қарор дорад территорияи хуҷат, яъне ки территорияи ноҳияи Конибодомда. 18,000 савдош дар назди капоти мошин. ина рақамҳои вавилони соҳибшона. баромад дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмода гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ба дурон ки Mercedes-Benz C-Class сечка прайсҳои бо нархи арзон срочна советҳои серебристӣ. соли 26-1995 сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин номерош транзитаи мошин дар дуни шаҳр. хоб опшин мошин сода 4 диска, сайзтани хуб, хай дар нархаш арзанда, бо мақсад ки минусша хитон минусша арзонашо мепурсем. нархи мошина мегӯяд 31,500 сомонӣ аст, агар харидори аниқ боша бо арзон муомилаи хуб мешавад. ва мошин дар территорияи Душанбе дӯстони азиз, рақамошон мегафон 31,500. марамад дигар маълумотша бо хитон аз соҳибаш гирем. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳама.